салом бинандагони шабакаи осиёи марказӣ имрӯз 2 март аст дар студия бо шумо фирӯзи ҳаит барномаи хабарии имрӯзро бо сархати чунин мавзӯъҳо оғоз мекунем инак таваҷҷӯҳ кунед коҳиши 5 фоиз сомонӣ доллар аз 1 сомонӣ ҳам гузашт қатъи иртиботи ҳавоӣ парвозҳо аз ва ба тоҷикистон манъ шуданд дари масҷидҳои бастаи тоҷикистон бо намози ҷумъаи имрӯза боз шуд ҳукумат иҷозат дод ташкили ситоди ҷумҳуриявӣ ва чораҳои иловагӣ дар мубориза бо коронавирус арзиши сад доллари амрикоӣ ба як ҳазору бст сомонӣ баробар шуд бонки милли идораи масъули сиёсати пулӣ ва молиявии давлати тоҷикистон иллати коҳиши арзиши панҷдарсадии асъори миллӣ дар баробари долларро ба афзоиши талабот ба доллар дар бозор гаронии тавозуни манфии савдои кишвар коҳиши вуруди интиқолҳои пулӣ дар ин давра ва вобаста ба ин кам шудани пешниҳоди асъори хориҷӣ дар бозор марбут донистааст ин дар ҳолест ки то дусе рӯз пеш як доллар нӯсафтод сомонӣ қурб дошт бонки миллии тоҷикистон асарҳои манфии вазъи имрӯзаи ноустувори иқтисоди ҷаҳон ба иқтисоди тоҷикистонро яке дигар аз авомили коҳиши баҳои сомонӣ дар баробари доллар арзёбӣ кардааст тибқи таҳлилҳои коршиносони бонки миллии тоҷикистон خروج و پنشوی پندیمی کرونا ویروس در جهان و تاثیر آن به اقتصادیات همه دولت ها از جمله کشورهای ترقی کرده زیاد شدن لپیش ها در بازارهای مدیوی جهانی نموعینی ها در سیاست اقتصادی جهان به مراتب پس شدن نرخ نفت در بازارهای جهانی تهدیدهای های نو را به میان آوردند که به واسطه تاثیر منفی خود را به اقتصادی تاجیکستان میرسانند. зикр мешавад ки бо назардошти вазъи номӯътадили иқтисоди ҷаҳонӣ дар ин давра қурби расмии асъори миллии аксари кишварҳои шарикони асосии тиҷоратии тоҷикистон низ носувор гаштааст аз ҷумла қурби рубли русия бистучор азда ҳафт фоиз рубли беларус понзда а ҳашт фоиз тангаи қазоқистон чорда ад ҳашт фоиз лираи туркия ҳашт ада шаш фоиз соми қирғизистон чор ада ҳафт фои нисбат ба доллари иёлоти муттаҳидаи амрико коҳиш ёфтанд лозим ба таъкид аст ки дар аввали даҳаи дую моҳи март ноустувории қурби асъор дар бозори дохилӣ оғоз шуд поинравии қурби рубл нисбат ба доллар бар асари коҳиши нархи нафт боиси чунин ҳолат гардид коҳиши сомонӣ дар баробари доллар дар ҳолест ки муттакои сомонии рубли русӣ дар баробари доллар қурби худро аз даст дод доллар дар баробари рубл аз оғози моҳи март аз 62 рубли қаблӣ то 78 рубл дар рӯзи 2ту март поин омад қурби 1а0ор рубл дар баробари сомонӣ ҳам аз 5 сомонии охири моҳи феврал то 28 сомонӣ ба ҳолати имрӯза поин омад افتی قربی روبل در برابر دلار در پس منظری به شیدت ارزان شدن نفت منبع اساسی درآمد روسیه صورت گرفت بیش از 80 درصد ارز خارجی به تاجیکستان با روبل روسی وارد می شود روبل واسطه اساسی خرید دلار برای بانک های تاجیکستان است بانک ها روبل های مهاجران را به سامانه تبدیل داده به خانواده هایشان می و با این روبل ها از بانک های روسیه ها دلار می خرند дар ҳамин ҳол дар бонкҳои тоҷикистон рӯзҳои охир доллари иёлоти мутидаи амрико ва рубли русия фурӯхта намешаванд кормандони бонкҳо ин масъаларо чунин шаҳр медиҳанд ки дар навбати худ ин навъи асъорро аз мизоҷон ва бонки миллӣ намегиранд бо истифода аз чунин вазъ шахсоне ки ғайриқонунӣ ба мубодилаи асъор сарукор доранд долларро бо қурби 140-160 сомонӣ фурӯхта истодаанд бо ирсоли як барқияи таъҷили агентии авиатсияи граждании тоҷикистон ба ҳамаи ширкатҳои ҳавопаймоии маҳаллӣ ва хориҷӣ дастур додааст ки аз бсту марти соли ду0азорб0 парвозҳо ба тоҷикистон муваққатан манъ карда мешавад барқияи мазкур бо имзои сарвари агентии авиатсияи граждании назди тоҷикистон икром субҳонзода ирсол шудааст در نسخه این برقیه فوری که در اختیار ازیا پلوس قرار دارد تأکید شده است که این تصمیم در پی آلمگیر شدن کرونا ویروس گرفته شده است با مقصد پیشگیری احتمالیت پهنشوی بیماری کرونا ویروس و تأمین امنیت شهروندان جمهوری تاجیکستان دستور داده می شود که اجرایش پروازهایی که به جمهوری تاجیکستان عملی کرده می شود از 20 مارس سال جاری موقتاً منع کرده شود ҳамчунин дар ду ширкати ҳавопаймоии хориҷие ки ба самти тоҷикистон парвозҳоро анҷом медиҳанд тасдиқ карданд ки барқияи оҷонсии ҳавонавардии тоҷикистонро дастрас карданд агентии авиатсияи гражданӣ ҳанӯз шар надодааст вазъи мусофирони хатсайрҳое ки бояд ба душанбе ё хуҷанд меомаданд ё аз фурудгоҳҳои ин ду шаҳр парвоз мегарданд чӣ хоҳад шуд вазорати корҳои хориҷии тоҷикистон дирӯз дар робита ба ҳамагирии коронавируси нав хабар дод ки ҳамватанони дар хориҷи кишвар қарор дошта метавонанд дар ҳолати зарурат ба намояндагиҳои дипломатӣ ва муассисаҳои консулӣ муроҷиат кунанд тибқи иттилои вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии тоҷикистон то имрӯз бсту март дар тоҷикистон ягон ҳолати сирояти коронавирус ба қайд гирифта нашудааст аз яку феврал то ҳажду марти соли равон 1а9 нафар шаҳрвандоне ки аз ҷумҳурии мардумии чин кореяи ҷанубӣ ҷопон италия эрон ва афғонистон ба тоҷикистон ворид шуданд ба карантин фаро гирифта шуданд аз ин шумора то имрӯз 1ч6 нафари онҳо ба хонаҳояшон рухсат дода шуда айни ҳол чшч нафарашон дар беморхонаҳои сироятии мамлакат ба карантин фаро гирифта шуданд ҳамзамон шаҳрвандоне ки аз кишварҳои фаронса испания шветсия швейтсария британияи кабир норвегия нидерландия олмон белгия дания ва иёлоти муттаҳидаи амрико бевосита ва ё тавассути кишварҳои дигар ба қаламрави тоҷикистон ворид мегарданд ба карантин фаро гирифта мешаванд муддати ба карантин фаро гирифтани шаҳрвандони аз кишварҳои номбурда ба тоҷикистон воридшуда чордаҳ рӯз хоҳад буд икром субҳонзода раиси агентии авиатсияи граждании тоҷикистон санаи анҷоми дастури манъи парвозҳоро нагуфтааст аз ин пеш парвози ҳавопаймоҳо аз тоҷикистон ба русия маҳдуд шуда ба ӯзбекистону эрон ва чину афғонистон пурра қатъ шуда буд мусалмонони тоҷикистон намози ҷумъаи имрӯзро дар масоҷид доир карданд кумитаи дини тоҷикистон иҷозат дод ки аз бисту март дар масҷидҳои кишвар намозҳои дастаҷамӣ хонда шаванд тасмими манъи намозҳои дастаҷамӣ ба истиснои намози ҷаноза шурӯъ аз рӯзи чаҳоруи март бо вокунишҳои гуногун рӯба рӯ шуда буд баъзеҳо ин қарорро кори дуруст номиданд баъзеҳо баръакс кумитаи дини тоҷикистон гуфтааст давоми ду ҳафтаи баста будани дари масоҷид дар ҳамаи ин муассисаҳои динӣ чораҳои зиддиуфунӣ ё дезинфексия гузаронида шуд вазъи масҷидҳои кишвар то ду ҳафтаи пеш сахт осебпазир буд به این خاطر چاره های بهداشتی را اندشیدند. از جمله همه مسجد های کشور دزینفکسیا کرده شدند و بعدی نسبتاً بهتر گردیدن وضعیت شورای علمای کشور صلاح دانست که دوباره نماز های دست در مسجد های کشور برگزار کرده شود. خروج کرونا ویروس مقامات چند کشور را وادار کرد که نمازگذاری در مسجد ها را من کنند. аз ҷумла дар эрон намозгузорӣ дар масоҷид манъ шудааст эрон яке аз кишварҳоест ки коронавирус дар он ҷо зиёд паҳн шудааст аз кишварҳои ҳамсояи тоҷикистон то ҳол ӯзбекистон намозгузорӣ дар масҷидҳоро манъ кард шӯрои уламои марказии исломии тоҷикистон рӯзи панҷуи март бо ҳадафи ба гуфтаи масъулонаш пешгирӣ аз сирояти коронавирус дари масҷидҳои панҷвақта ва ҷомееро баст дар ҳоле ки кишварҳои исломӣ яке пайи дигар ба таври муваққат баргузории ибодатҳои ҷамъӣ аз ҷумла намозро манъ карданд иҷозаи намоз дар масҷид аз сӯи мақомоти тоҷикистон боиси шаку шояотбд шудааст бархе аз корбарони шабакаи иҷтимоӣ дар ташвишанд ки бо ифшои яке ду нафари олуда бо коронавирус дар махсусан масоҷид имкон дорад дари масоҷид барои баъд ба давраҳои тӯлонӣ баста бишавад азбаски ҳукумати тоҷикистон солҳои ахир барои маҳдуд кардани ҳуқуқи динӣ танқид мешунавед бархе аз мардум қарори манъи намозгузорӣ дар масҷидҳоро ҳадафмандона хонда баъзе аз онҳо дар шабакаҳои иҷтимоӣ ва сомонҳои интернетӣ навиштанд ки агар ҳадаф пешгирӣ аз сирояти коронавирус буд чаро мактабу донишгоҳ бозору ошхона ва майдонҳои варзишию марказҳои савдо баста нашуд мақомот дар баробари манъи намосҳои дастаҷамъи тамрини роҳпаймоии хонандагону донишҷӯёнро барои ҷашни наврӯз манъ карда буданд ва далелашро ҳам пешгирӣ аз сирояти коронавирус гуфтанд дертар наворҳое аз хуҷанду боғтар расонаӣ шуд ки дар онҳо ҳазор хонанда ва донишҷӯ ба ҷашни наврӯз омодагӣ мебинанд ин дар ҳоле аст ки рӯзи бистуяк март қарор аст дар шаҳри хуҷанд маркази вилояти суғд ҷашни миллии наврӯз бо барномаҳои театрикунонидашуда бо иштироки дувоздаҳ ҳазор донишомуз ва ҳузури худи эмомалӣ раҳмон раис ҷумҳури тоҷикистон баргузор шавад ситоди ҷумҳуриявӣ бар муқобили коронавирус бар пояи як амри эмомалӣ раҳмон раиси ҷумҳури тоҷикистон ва бо ҳадафи иҷрои чораҳои зидди эпидемикӣ ҷиҳати пешгирии интиқол ва пайдоиши сирояти нави коронавирус covid-19 таъсис дода шудааст хабаргузориҳои маҳаллӣ менависанд ки роҳбари ситод ба зиммаи сарвазири тоҷикистон қои расулзода вогузор шудааст дар ҳайати ситоди ҷумҳуриявӣ раҳбарони тамоми вазорату идораҳои кишвар котиби шурои амният прокурори генералӣ раҳбарони воҳидҳои сохтории дахлдори дастгоҳи иҷрояи президенти ҷумҳурии тоҷикистон инчунин раҳбарони барқи тоҷик тоҷикматлубот донишгоҳи тиббӣ шомиланд тибқи амри президенти тоҷикистон ба вазорату идораҳо ва мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатӣ супориш дода шудааст ки мутаносибан ситодҳои дохилиидоравӣ ва ситодҳои маҳаллиро барои пурзур намудани чораҳои санитарию зиддиэпидемикӣ таъсис диҳанд ташкили ситоди ҷумҳуриявии муқобила бо коронавирус дар ҳолест ки созмони ҷаҳонии тандурустӣ ба ҳукумати тоҷикистон тавсея додааст ки аз баргузории чорабиниҳои оммавӣ худдорӣ кунанд азия плюс аз қавли намояндаи созмони ҷаҳонии тандурустӣ менависад ки ин созмон аз тоҷикистон хостааст ки ба ташкили чорабиниҳои оммавии намоишӣ ки аз сабаби хеле сериздиҳом буданашон барои солимии ҷомеа оқибатҳои манфӣ дошта метавонад таваҷҷуҳи ҷиддӣ соир шавад гуфта мешавад аксари манбаъҳои ҳуҷҷатӣ тасдиқ мекунанд ки чорабиниҳои оммавӣ ба паҳншавии бемориҳои сироятӣ мусоидат карда метавонанд қарор доир ба ташкили чорабинии оммавӣ ё ҷорӣ кардани маҳдудият мавқуф гузоштан ё бекор шудани баргузории он бояд ба арзёбии дақиқи хавфҳо асос ёфта бошад дар ҳолати баргузории чорабинии беҳад писандида ё хеле сериздиҳом созмони ҷаҳонии тандурустӣ ҷиҳати баҳодиҳӣ ба хавфҳо барои солимии ҷомеа кӯмаки машваратӣ ба техникии худро пешниҳод карда метавонад дар робита ба мубориза бо навъи нави коронавируси covid-19 созмони ҷаҳонии тандурустӣ чунин мешуморад ки тадбирҳои масофагирии иҷтимоӣ ва чораҳои ба карантин гирифтан бояд бар асоси муосир ҷоришуда риояи дақиқи онҳо зарур аст بجوز این کشورها می توانند امکان جاری کردن تدبیرهای زرین را بررسی کنند. بستن مکتبهای تحصیلات عمومی و عالی موافق امکان به کاری فاصیلوی گزرانیدن تشکیلات و کارخانه ها به حد نیهایی کمترین رسانیدن فعالیت نقلیاتی جمعیتی در وقتهای از همه سریزده هم هام و موقوف گذاشتن سفرهای نه آنقدر حتمی. коронавирус ки охири соли гузашта дар чин кашф шуд то кунун дар ҷаҳон беш аз дусаду бист ҳазор нафарро гирифтор карда боис ба марги тақрибан нӯ ҳазор кас шудааст бино ба оморҳо беш аз ҳаштод ҳазор нафар аз ин беморӣ шифо ёфтаанд мақомоти тоҷикистон мегӯянд то ба ҳол ҳеҷ мавриди гирифторӣ ба ин вирус дар кишвар сабт нашудааст дар таваллудхонаи варзоб ҳудуди яксаду ҳаштод мусофири парвози истанбул душанберо барои карантин ҷой карданд вале озодӣ наворе нашр кард ки дар он дида мешавад чӣ гуна як занро бо шиносбозӣ аз карантин берун оварда ба як мошини қиматбаҳо савор карда мебаранд ҳамзамон дар навор садои зане шунида мешавад ки норозиёна мегӯяд одамдорҳо мераванду беодамҳо мемонанд дар ин ҷо рафту ҳамон одам касал бошад пас чӣ мешавад آدم این مسافران روزی 19 مرد به وطن آمدند و آنها را به تولدخانه ورزا بردند تا که 14 روز آنجا بمانند бинандагони азиз ин ҷо барномаи хабарии имрӯз ба поён расид шумо метавонед матлабу пешниҳод аксу наворҳои ҷолибатонро ба мо тариқи почтаи электрони телеграм ватсап вайбер ва имо ба рақами 48 519767 44 бифиристед наврӯзатон муборак бо тамошобинони арҷманд ва бароятон истироҳати бофароғатро таманно дорем то барномаҳои дигар худо нигаҳдор